салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. Дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якка мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6997, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиб мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камтарак хобид, американкаи тоза, сидерни лифт қарор дорад. ин мошин дар ёвон. нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 310000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 09 00 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои BMW C Series мебошад ки соли барори 2009, объем мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин состояниш напанава, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ ва редкадагӣ вапше надорад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 99000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 681000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 05 25 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6994, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 100% ҳама ҷош радное, документ 1 сола, тонировка 1 сола. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 241000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 90 00 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои VAZ-2110 мебошад ки соли барори 2002, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошини фурӯшӣ кагнадаҳай, ҳамаи ҷошсозай, мотор 1.6 простояй, напанавай мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубли ҳозира гардонем 103000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 94 28 58 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. газ, бензин ардаш кор мекунад. аккумулятор нав, мотор созай. нархи охир шай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 248000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 96 66 96 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6999, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. гази евро 4, поли наваратош, ҳамаи ҷош 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 48000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 330000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 928 48 56 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мои Daewoo Tico мебошад ки соли барори 6996, объем мотор 1.1, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футааст. газ, таблетка, техас мотор нав, срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар Зафоробод. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 110000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 29 24 94. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی مای 2115 میباشد که سالی برادریشش 2002 ابیوم موتور 1.7 سوزش ورش بنزین коробка پیدایش مکانیک در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین به کمبودی سودا می شود. سودا در پیشی ماشین قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 9000 سومانی با روبل حاضر گردانیم 62000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 906 49 61 61. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.